тамом, Каземиро ба Манчестер рафт. боварно карданӣ. бисёре аз мухлисон аз ин шод шуданд ва аксари дигар бошад ҳайрон шуда аз худ мепурсанд ки чӣ тавр ин гузариш рух дод. девҳои сурх ҳаяти худро бо яке аз пурқувваттарини муҳофизатгари ҷаҳон пур карданд. чаро Реал Мадрид яке аз лидеронашро раҳо кард? Каземиро худаш чӣ мехоҳад? ва аз ин ҳам муҳим, Тен Хаг чӣ хел ӯро истифода мебарад? ҳамаи инро дар навори имрӯза баррасӣ хоҳем кард. Премьер-лигаи Англия ба бозиҳои ҷолибаш дар дили мо ҷо гирифтааст. Имсол дастаҳои абарқудрати Англия дар даврҳои аввал начандон муваффақанд. МЮ дар ҷои охирини ҷадвал ҷойгир аст ва ин ҳафта санҷиши қинеи онҳоро мунтазир аст. Шаб Манчестер Юнайтед Ливерпул. Ҳамаро ба тамошои бозии ҷолиб даъват мекунем. Барои боз ҳам шавқувар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Дар менюи асосии барнома ба аксии даромадааст. Дар ставка без риска ба ғалаба ё мусовии дилхуд даста то $10 яъне 101 сомони но тарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лишни кабинет ворид шуда участие в аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Каземиро аз Мадрид ба Манчестер кӯч баст. девҳои сурх талоши қонеъ кардани талаботи Тен Хагро доранд. онҳо мехостанд идоракунандаи тӯб дар маркази майдонро ба ҳайат оранд. сараввал онҳо ба Френки де Йонг таваҷҷӯҳ карда буданд, яке аз шогирдони бо маҳорати Тен Хаг дар давраи Аякс буданаш. мутаассифона Де Йонг ҳеҷ таваҷҷӯҳе ба ин пешниҳод накард ва хоҳиши аз Барса рафтанро надорад. баъдан диққат ба Арен Рабиё доданд, вале дар ин маврид модар ва агенти ӯ маблағҳои калоне баҳри гузариш талаб кард. баъдан бошад варианти хуб Каземиро шуд. ин бача аз ҷониби худи Тен Хаг талаб карда шуд. мушкилоти хатти ҳимояи дастаро дида сармураббӣ талаб кард ки маҳз ҳамин бозингари бо таҷрибаи бразилӣ ки барандаи ҷомҳои зиёд аст харидорӣ карда шавад. ба ақидаи Тен Хаг танҳо ӯ метавонад ба шадидияти рақобат дар Премьер-лигаи Англия тоб борад. Манчестер Юнайтед зуд аз паси кор шуда ба мақсад расид. дастаи шоҳона Каземироро бо фишор нигоҳ надошт ва имкон дод ки худаш тасмимашро барорад. Фиорентина Перес аз пешниҳод розӣ буд. 60 миллион маблағи асосӣ ва 10 миллион евро ҳамчун бонус. хулоса ҳама чиз барои трансфер омода буд. хостани сармураббӣ, буҷети даста, мавқеи Перес ва хоҳиши бозингар. дар аввал мухлисон на он қадар бовар доштанд ки Каземиро ба даста шомил мешавад, вале ногаҳон ин ба вуқӯъ омад. чаро дастаи пурқуввати аврупоӣ иҷозат дод ки яке аз лидеронаш тарки даста кунад. ду чиз инҷо матраҳ мешавад: прогресси бозии Каземиро ва Фиорентина Перес. Каземиро бозингари меҳнатӣ мебошад. мавсими гузашта ӯ бисёр нақши муҳиме дар муваффақияти даста бозид, вале шояд аз ҷиҳати сину солаш бошад ки нархаш аз 70 миллион евро ба 40 миллион фаромад. Перес ҳамеша илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ медид. инро мо дар солҳои пешин низ шоҳид шуда будем ки чӣ хел сангдилона легендаҳоро фурӯхта буд. бизнеси Перес ҳамеша хуб пеш мерафт. истеъдодҳои нави харидашуда ба хубӣ метавонистанд Каземироро иваз кунанд ва балансро нигоҳ доранд. пули зиёде сарф шуд. 31 миллион евро барои Камавинга ва 80 миллион барои Чуамени. роҳбарияти Реал ба Чуамени диққати хосе доранд ва бовар мекунанд ки ӯ бозингари калидӣ дар оянда мешавад. ҳамчунин бояд дар бораи Крос, Модрич, Валверде ва Сибалиос фаромӯш накунем. дар умум онҳо низ мисли девори устувор дар даста мебошанд. ба ҳамин хотир раҳо кардани Каземиро бо ин маблағ ба фоидаи даста ба ҳисоб мерафт. чӣ сабаб шуд ки Каземиро ба Манчестер гузарад? савол хеле душвор аст, вале ҷавоб осон. ӯ бразилӣ мебошад. хислати онҳо барои пул бозӣ кардан аст. ҳамагонро дар Манчестер ба худ ҷалб кард ва баъди омаданаш маблағҳои калон инҷо ба даст меорад. тибқи нишондодҳо Каземиро дар Манчестер аз 350 000 то 415 000 дар як ҳафта ба даст меорад. барои муқоиса дар Реал ӯ 3 маротиба камтар маош мегирифт. девҳои сурх маблағи калон пешниҳод карданд ва ба мақсадашон расиданд. Каземиро аллакай дар синни 30 мебошад. шояд ин охирин гузариши гарони ӯ ба ҳисоб равад. ӯ бо даста шартномаи 4 сола ба имзо расонид ки то тобистони 2026 амал мекунад. биёед каме чуқуртар ин масъаларо бинем. бояд чизе дигар ҳам сабаби омаданаш шуда бошад. дар 8 соли дар Реал буданаш Каземиро ҳама ҷоизаҳоро ба даст овард. 17 ҷоиза аз қабили 5 ҷоми Лигаи Чемпионҳо. моҳи июл аз ӯ саволе пурсида буданд ки агар Ла Лига набошад дар кадом лига бозӣ кардан мехоҳад. ҷавобаш ҳамин буд ки дар Премьер-лигаи Англия.
чемпионати қавии аврупоӣ ва дастаи тарихан бои Манчестер ки рӯ ба кризис аст, челленҷи мушкиле ба ӯ пешниҳод дорад. мо ба ӯ барор мехоҳем ва мебинем ки бо омаданаш чӣ фоидае ба даста медиҳад. шояд ин шурӯи муваффақияти даста шавад, кӣ медонад. бояд қайд кунем ки ҳоло даста дар ҷои якуми ҷадвали премер-лигаи Англия ҷойгир аст. бале, ҷои якум, вале аз охир. ин нишондоди бадтарини Манчестер дар солҳои охир ба шумор меравад. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансиҳат бимонед.